Ассалому алейкум, тамошобинони азиз. Студии телевизионии Сталинобод барномаи аввалини худро сар мекунад. субҳи 24 октябр теъдоди зиёди дӯстону шогирдон барои видо бо Рафоат Абдусаломова, нахустин натоқи телевизиони Тоҷикистон, дар назди манзили ӯ дар шаҳри Душанбе ҷамъ омада буданд. Рафоат Абдусаломова бомдоди ҳамин рӯз дар синни 84 солагӣ дар манзилаш даргузашт. 10 рӯз 15 рӯз пештар бо пои худашон аз ҳамин хонашон хиста то корхонаи мана рафтанд ва ду-се шеъри нимбуд будааст ё ду-се шеъре ки ба назари худашон сактаҳои вазнӣ доштааст ба ман нишон доданд ва бо исрор гуфтанд ки ина ҳозир шумо барои ман ислоҳ карда диҳед ки ман дар китобам ҷой кунам. дар гузашти Рафоат Абдусаломова ки солҳои тӯлонӣ дар телевизион кор кардааст, як талаффути фарҳангӣ дониста мешавад, дар ҳоле ки ӯ дар парвариши насли нави гӯяндагони телевизион низ нақш дошт. ба ҷуз аз он ки Рафоат Абдусаломова нахустин натоқи телевизион буд, ҳамчунин яке аз муҳаррирони фаъол ва журналистони кордони телевизиони Тоҷикистон ба шумор меравад. То имрӯз муҳаққиқон аз барномаи бисёр ҳам машҳури дугонаҳои Рафоат Абдусаломова ба некӣ ёд мекунам ва онро ҳамчун як мактаби омӯзанда барои журналистони ҷавон қаламдод месозам. ҳамсабақон аз даврони донишҷӯӣ бо Рафоат Абдусаломова ёд меоранд ки ҳанӯз ҳамон замон номи худро ҳамчун нахустин гӯяндаи телевизиони Тоҷикистон сабт карда буд. вақте ки телевизиони Тоҷикистон ташкил ёфт, аз рӯи ҳамин имтиҳон ин каса санҷидан имтиҳон кардан, мо хабар надоштем. мо як вақт огоҳ шудем ки ин кас натоқи телевизион буданд, натоқи аввалин инҷо Сталинобод гуфта суханронӣ кардан. мо аз ҳамин фаҳмидем ки шарикдарси мо, ҳамсабақи мо натоқи телевизион шуданд. Рафоат Абдусаломова муаллифи чанд китоб низ ҳаст ки дар онҳо таҷриба ва дидгоҳҳои худро дар соҳаи телевизион ҷамъбандӣ кардааст. 3 китоб ҳам навиштанд аз хусуси таърихи ташаккули телевизиони Тоҷикистон, аз хусуси корномаҳои комёбиҳои эҷодии ҳамтоёнашон натоқони телевизион ва умуман санъати таҳия намудани барномаҳо. 3 октябри соли 1959 нахустин барномаи санҷишии телевизиони Тоҷикистон ба забони тоҷикӣ ба тамошобинон пешкаш шуд. аз соли 1959 дар телевизиони Тоҷикистон ба ҳайси натоқ, муҳаррир, мудири шуъба, сармуҳаррир ва котиби масъули иттиҳодияҳои эҷодӣ кор кардааст. ҳамчун рӯзноманигор дар таҳияи барномаҳои телевизионии дугонаҳо, Гулдаста, Ватан ва фарзандон, Муҳаббат ва оила, Гулдухтарон, Дилафрӯз саҳм гузоштааст. ӯ солҳои зиёд гӯяндаи барномаҳои хоса барои телевизиони Москав ва дигар ҷумҳуриҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ буд. дӯстонаш гуфтанд бо даргузашти ӯ як давраи муҳими телевизиони тоҷик молӣ таърих шуд.